ёздаҳ ҷонбохтаи тасодуфи роҳ. субҳи 2 июл дар як тасодуф дар шоҳроҳи Душанбе-Кулоб-Хоруғ дар ҳудуди деҳаи Элоки шаҳри Ваҳдат 11 нафар ба ҳалокат расиданд. дар ин бора Вазорати корҳои дохилӣ хабар додааст. ба гуфтаи манбаъ Фирдавс Абдуллоев, ронандаи мошини боркаши тамғаи Дулан, бо сабаби кор накардани тормоз ё фишанги исти мошинаш аввал ба як Опел Зефира ва сипас ба Тойота Прадо бархӯрдааст. ба иттилои манбаъ, дар натиҷа ронандаи мошини боркаши Дулан, ронандаи Тойота Прадо ва 9 нафар мусофирони воситаҳои нақлиёти Опел Зефира ва Тойота Прадо, ки шахсияташон муайян карда мешаванд, дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расиданд. гуфта мешавад, дар ҷои ҳодиса вазири корҳои дохилӣ, сардори Раёсати Бозрасии давлатии автомобилӣ, додситони шаҳри Ваҳдат ва мансабдорони дигар ҳозир шуданд. ҷузъиёти ҳодиса муайян ва таҳқиқ мешаванд. тибқи иттилои расмӣ, соли гузашта дар кишвар 1373 садамаи нақлиётӣ сабт шуда, дар пайи он 643 нафар ҷон доданд. ҳамчунин дар ин ҳодисаҳо 1542 тан ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштаанд.